салому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. Имрӯз мо ҳастем дар бозори Корбон, рияди дарвозаи нулевой меган. Бари чӣ қати мебинед? Корбонсити қати медроен рост меян ҳамиҷада дукони 110 ҳамиҷада ҳамаи маркаи паплени тозаи доинг ҳастай. ҳамира рӯз мо шумода абзор мекунем, нишон метем маркоша, моделоша. Шумо якта мебинед, на? Нами аями сар меша? Марҳамат, ина касе ки дар канал обуна нест, обуна шава. Касе ки лайк мондаги нест, аввал лайка бимона, баъд тамошода сар кунад. Марҳамат. Ё доинги чанд данё дона қати 100 сомон, а? номуш ҳам гап за чия? Не, доинга мисол ягон ном дора, Фирӯза ҳай, Нагина ҳай, Сурайё ҳай надора, на ёли? Ям доингам. Фақат доинг. Аҳа. Доинга. Инами чизе ки ҳозир нами шумо кам дар экран мебинем, ҳамё доинги тозаи нигиндоран, значит либосшон, яъне се метраш 100 сомонӣ. Марҳамат, хуш бинед. Бо мо ай пеш мегирам, камтарош. ина пеш мегирам, чӯшона бибинен. Касе ки заказ мекуна, марҳамат, мо доставка дорем тамоми шаҳрҳои Россия. Касе ки мехоҳад гап мезанам, мо доставка мекунем. Чизе ки шумо дар намои экран дидесен, доинги тозаҳай, рақами магазин 110 контейнер, бари сити қати Корбонсити қати медроен. Ҳамият ки нишон додесен доинг. Ина марҳамат бинед. Ҳама расидкаш ҳаста ина. хулоса чизе ки шумо дар намои экран мебинед, ё ҳамаш доингои якм сорти сангдоран. се либоси 3 метраш як либос ҳисоб мехӯрад 100 сомонӣ. ё пештарак чикар ама чита рӯшани табиё ки иҷа камтарак рӯшани пастарай. неки мо кӯшиш кардастем ки хушро шумо дар нишон битем. ина маркош ҳамаш дар ҳамиҷа ҳастанд. доингои тозаи якм сорт. касе ки доставка мехоҳад дар гуҷое бошад, точкое ки дар ича и версач ном дошта, я хайҷа метонем ки хитон бо номошона бифаҳмем, барое ки иҷа мо сарфам намерем кадом номуш чие. инамиҷа ҳамаи маркош ҳаст. дукон 110 дукон, бозори Корбон 110 дукон. ана ё майдаглоша, майдаглош. ина ёш бо настар дане. ина майдаглош, марҳамат, бибинем. то ҳамра ряда рафтагӣ ҳамаш чия, на? ина марҳамат, бибинем. итараф чӣ? итараф ҳам? инами тараф чизе ки шумо дар экран дидесен, ҳамаям ё доингиан якм сорти тозашан. ина марҳамат, бинед. ном надораҳан ё ном ҳам ҳамаш доинг. баъзан одамон ном мемонанд, ко на нагинаш мегана, ҳар чиз меган. Нагина амоко. гули ки нагина. кадом шабу пиша номи ҳамра мемонанд, а? пештар биям рӯшанида камтар чикам. хай намехе касе ки бимо қапам бимо. ин чизе ки шумо дидестен дар ҳамиҷа, дар ҳами дукон дани время ҳастай. дани время ҳами дуконда ҳами чизо ҳастанд. ҳами чизе ки ҳозир шумо мебинед доинг ном дора. изабса барои чӣ кардам ки касе ки мисол мехоҳад ки барои доставка кардан, мо доставка дорем. метонем ки шумо гап занед, мо доставкатуна ба ҷои даркоритуна мебарем. марҳамат. имрӯз абзормо фақат барои доингоа, барои доингои оригинал. то инамҷара доинга. хайрам бо як бор дига магазинаш гап мезанам. магазин рақамш чанд буд? 110. иҷа аптоя ине ки дона ҳам мефурӯшанд. нархи дона ҳам ҳаста иҷада. боқи сарбаланд бошен.
خداحافظ.